Маълумот надорем, мақсад ки ҳамун декретной бигиреда, зоимон бада се фарзанда намегира, нагирифтага, оилам гирифтага, худам гирифтагӣ нест, ҳами 13 соли фаъолияти корӣ. Мада лозим нест, модари кӯдак хуштар нигоҳ мекунад кӯдака. Маълумот надорем дар Барои ки ман дар деги шӯравӣ таваллуд шудагиам, ёд надорам. Шуданаш мумкин нест ҳеҷ вақта ка отпуски хай давлатӣ боша, мумкин отпуски хеле барои занона ворӣ не. Охака ҳама барои чӣ мешава? Охай, бечуро мардако чӣ кор мекунад? Бечуро мардако чо занако як ҳаштум марда як зодих доранд, халос, чӣ доранд дига? Мардакоям ночор, барои ҳамин агар ночор бошад, гирад, бояд ҳатман пулаша тиян, охи набошад ва ҳисоби чӣ зиндагӣ мекунад? Занако бигирам, баса. Не, намедонист. Давлат да тони ёрдам кард, на ки давлат бо сумо кашгирда. Мақсад, ман хе фикр, ақида дорам. Барои чӣ дар кора декретный? Хай, мард кор мекунад, всё равно вай кӯдака нигоҳ карда наметавонад. Огоҳ набудам. Дуюм, дуюмаш набошад. Зарур бошад, чӣ ба не? Ҳамада дар кора чиз, отпуск, ҳамаш отпуск, чӣ фарқ дорад? Се фарзанд дорум, ягон бор нагирифтам. Намедонистед ё ки худатон? Не, намедонистам, рости, учен баъд фаҳмидам. Ребенок — это очень сложная. Нигоҳубини кӯдак масъулияти бештарро талаб мекунад ва барои он будани падару модар зарур аст. Агар падар ҳамеша дар кор ва модар танҳо нигоҳубин кунад, албатта, душвор аст. То это сложно. Ширпилиш мешид, мисол, ҳамон модару падарда ёрдам мешид.